салом дӯстони азизам, барои ифтор борши украинӣ омода кардам. Дастури борши украинӣ ба ҳама маълум аст. Ман танҳо мехоҳам сирри сурхранг ва хушранг шудани боршро имрӯз барои шумо бигӯям. Шояд ба касе лозим шавад. Боршро без зербак омода кардам ба мисли хомшорбои худамон ва сирри ман дар он аст ки лаблабуро ман як лухт илова мекунам ва баъди лаблабу чӣ хеле ки дар навор дидед, ҳамаи маҳсулотро илова карда намак ва барги бу меандозам. Шумо метавонед хай дилхоҳ адвияе ки дӯст медоред илова кунед ва мемонам ки борш ё ки шӯрбои украинӣ 1 соат дар оташи паст биҷӯшад. Хуб, борши мо пурра омода аст ва дар охир лаблабуро аз шӯрбо мегирам ва онро ранда мекунам. Ва акнун сирри дуюмаш, ҳамин ки лаблабуро илова кардем, хуб омехта мекунему, ба ҷӯш меорему, оташро хомӯш мекунем, яъне намеҷӯшонем, танҳо ба ҷӯш меорем ва оташро хомӯш мекунем ва дар охир шибит ва 1 қошуқча сирка. Барои 3 литр об 1 қошуқча сирка кофӣ аст, ё метавонед оби лимӯ андозед ва 10 дақиқа дам мепартоем бе оташ. Бо ҳарорати худаш дам хӯрад ва бубинед дӯстон, борши мо чӣ қадар хушранг омадааст, бисёр бомазза омадааст. умедворам дар шоми ифторӣ барои азизонатон омода мекунед. нӯшиҷон ва рамазон муборак бошад азизон.